ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсияро пахш кунед. Ташаккури зиёд ба ҳар яки шумо, ки моро ҳамин қадар вақт боз дастгирӣ карда омада истодед ва айни ҳол мо дар YouTube 150 000 нафар шудем. дар ин видео ман ба шумо 10 роҳи зуд омӯхтани забони русиро гуфта мегузарам. яъне да ман ҳар рӯз менависанд, аз ман ҳар рӯз мепурсанд, ки ака забони русиро чӣ хел омӯзем, яъне роҳҳои зуд омӯхтани забони русиро гӯед гуфта. барои шумо ман 10 роҳро имрӯз тайёр кардам ва бо ин 10 роҳ шумо метавонед дар як муддати муайян забони русиро омӯзед. албатта забонро омӯхтан ҳамаш ба дасти худи шумо аст. яъне чӣ хеле ки дар зиндагӣ аст, ҳар як корро карда тавонистан ва натавонистанам ба худи шахс вобастагӣ дорад. ман роҳҳоашро мегӯям, шумо ин роҳҳоро ба худ қайд кунед ва албатта дар ҳаёти худ истифода баред. як чизро мегӯям, ягон кор ба шумо дар як рӯз результат наметиҳад. шумо бояд ин роҳҳое ки ман имрӯз мегӯям, онҳоро ба худ қайд кунед ва дар як муддат барои худ истифода баред ва баъд ки шумо агар ки ягон натиҷаашро ҳис кунед ки ягон натиҷа дода истодааст, ҳамин тавр давом диҳед ва иншааллоҳ шумо як муддати муайянда забонро меомӯзед. агар ки шумо як рӯз хонда ё ки як рӯз ҳамин чизҳое ки ман мегӯям карда, пагаш боз аз хотир бароварда бо дигар корҳо машғул шавед, албатта намеомӯзед. ба ҳамин хотир бо диққат гӯш кунед, ҳамаи он чизҳоро ки ман мегӯям дар ҳаёти худ як бор попробовать кунед, яъне истифода баред. иншааллоҳ ҳамаш натиҷа метиҳад. тайёр бошед, сар мекунем. якум роҳ барои зуд омӯхтани забони русӣ, ин хондани китобҳо бо забони русӣ аст. албатта хондани китобҳо барои омӯхтани забони русӣ ба шумо бениҳоят кӯмаки калон мерасонад. шумо бояд он китобҳоро ёбед, ки он китобҳо барои навомӯзо бошад, яъне калимаҳои содда дошта бошад. ҳама ҳикоя ё ки он китоб дар кадом мавзӯе ки набошад, бо калимаҳои содда фаҳмонда дода шудагӣ бошад, то ки шумо албатта хондед, хатяб як-ду калимаро низ фаҳмед, то ки барои худ мотиватсия пайдо шавад. яъне вақте ки як корро мекунед, шумо наметавонед, ё ки агар китобро хонед, агар нафаҳмед, агар одама ҳавасаш мемонад ва мегӯяд, ки ман намехонам, барое ки нафаҳмида истодам. ва ба ҳамин хотир шумо он китобҳоеро хонед, ки барои навомӯзо бошад, яъне калимаҳои бениҳоят содда дошта бошад. албатта ин хел китобҳоро шумо метавонед аз телеграм канали мо дарёфт кунед. мо дар онҷа бениҳоят бисёр китобҳоро партофтагӣ ҳастем. тарзи электрониашро бепул метавонед скачат кунед. албатта ссилка барои телеграм канал дар описании ҳамин видео ҳаст. дуюм роҳ барои зуд омӯхтани забони русӣ, ин албатта тамошо кардани филмҳо, тамошо кардани ягон хел сериалҳо бо забони русӣ. чӣ хел аст? шумо як киноро дидед ва дар он кино шумо мебинед, гӯш мекунед, ки албатта калимаҳоро ба забони русӣ чӣ хел талаффуз карда истодааст. ва агар ки он филм субтитр дошта бошад, яъне тагашта бо забони русӣ навистагӣ бошад, агар боз ҳам фоидаи калон, ки шумо мебинед, ки он калимаҳо чӣ хел нависта шуда истодааст. ва бо ҳамин роҳ шумо ҳам гӯшкуниятонро, агар ки субтитр дошта бошад, ҳам хонданатонро беҳтар кунед. якум роҳ барои хондан, яъне хонда шумо зуд омӯзед. дуюм роҳ барои шумо албатта ҳам гӯш карда, ҳам ҳамон чизҳое ки дар экран мебинед, хонданро, яъне тарзи талаффузашро низ фаҳмидан ба бениҳоят кӯмаки калон мерасонад. ин роҳи дуюм бениҳоят роҳи осон аст ва ҳамаи мо албатта дар ҷавониамон ё ки дар Россия бошем, видеоҳо бениҳоят ба забони русӣ бисёр аст. яъне киноҳоро дар назар дорам, онҳоро тамошо кардагӣ ҳастем хатиаби як бор ва ҳамонро бисёртар тамошо карданро давом диҳед ва ин бениҳоят ба шумо кӯмак мерасонад, ки то ки ба забони русӣ зудтар фаҳмиданро ё ки ибораҳои навро омӯхтанро давом диҳед. сеюм роҳи мо, ин тамошо кардани видеоурокҳо. дар YouTube аст, дар Telegram аст, дар Instagram аст, фарқ надорад. шумо бояд ҳамин хел видеодарсҳоро бисёр тамошо кунед, ба ҷое ки албатта телефона гирифта ба ягон видеоҳои беманзила тамошо кардан фоидаи надорад. ба ҳамин хотирам бисёртар видеоурокҳоро тамошо кунед. дар YouTube бо забони русӣ бениҳоят бисёр каналҳо аст, ки барои омӯзиши забони русӣ видеоҳо мекунанд ва онҳо бениҳоят бо забонҳои содда фаҳмонда дарс мегузарад.
албатта ба ҳар яке шумо маслиҳат метиҳам ҳамон хел видеоҳоро тамошо кунед. Он блогерҳое ки шумо тамошо мекунед, албатта бисёраш фоида надорад, зарари калон аст барои пешравии худи шумо. ба ҳамин хотир хоҳед ки пеш равед, хоҳед ки забонро омӯзед, бисёртар видеоурокҳоро дар ютуб аст, дар инстаграм аст, дар куҷое ки бошад тамошо кунед. роҳи чоруми мо ин истифода бурдани предложениҳо ҳаст. Дар забони русӣ ҳамин хел предложениҳо ки яъне программаҳо дар Play Market, дар App Store онҳо бепул ҳастанд ва бо кӯмаки онҳо шумо метавонед забонро омӯзед. Да, дар ҳақиқат ҳаст. Шумо як бор ба Play Market роед, просто русский язык, ҳамин хел русский язык бо забони русӣ поиск диҳед ва ба шумо як гала программаҳоро нишон медиҳад ва он программаҳоро қариб 99% бепул аст барои омӯзиш. Ҳаст программаҳое ки дар он ҷо шумо аз рӯи суратҳо ибораҳоро меёбед, яъне бозиҳо бо тарзи бозиҳо ё ки набошад луғатҳо, ибораҳои нав, ҳар рӯз ҳамин хел чизҳо бениҳоят бисёр аст. Ҳамаи инҳо бепул дар Play Market ва App Store. Фақат русский язык поиск диҳед, гиред, скачат кунед, истифода баред. Албатта онҳоро як бор не, як бор скачат кардӣ, як бор дидӣ, баромадӣ рафтӣ не. Ҳар рӯз албатта як вақти муайян ба дуромада ҳамон чизҳоро хонда такрор кардан шарт ва зарур аст. Яъне ин роҳи мо бо программаҳои забони русӣ омӯхтан буд. Панҷум роҳи мо тартиб додани луғат дафтар. Яъне словарни дафтар бояд шумо тартиб диҳед. Чӣ хел? Барои чӣ гуфта истодам ки тартиб диҳед? Барои он ки шумо вақте ки словар скачат мекунед аз Play Market ё ки аз интернет ё ки ягон китобро харид мекунед русӣ, тоҷикӣ луғат, дар он ҷо луғатҳо аз рӯи алфабет омадагӣ аст ва он чизое ки ба шумо лозим аст онро ёфтан бениҳоят душвор аст ва ба ҳамин хотир шумо бояд луғатро тартиб диҳед ки дар он ҷо фақат он ибораҳое ки он луғатҳое ки ба шумо худи шумо ба лозим аст барои ҳаёти шумо, ҳамонҳоро нависта аз худ кунед. На он ки як луғати китоби тоҷикӣ, русӣ луғатро гиреду аз ҳарфи а сар карда аз худ карда равед. Он ҷо ҳаст чизҳое ҳаст ки барои шумо умуман лозим нест. Барои философҳо, барои шахсоне ки бо забон машғул ҳастанд, барои онҳо ҳаст. Барои шумо фақат барои ҳаёти шумо, барои ҳаррӯза гуфтугӯи шумо луғатҳое ки лозим аст, бояд шумо ҳамонҳоро аз худ кунед дар сараш. Ва баъд агар ки хоҳед ки уровни забони русиятонро ба дараҷаи олӣ расонед, баъд метавонед ҳамон луғатҳоро гирифта аз ҳарфи а сар карда то охираи ҳарфи яра аз худ кунед. Ва сараш ба бояд шумо дафтар дошта бошед. Нависед ки стол чӣ мешавад, стул чӣ. Ман мисол карда оварда истодам. Стол чӣ мешавад, стул чӣ мешавад, хоб шланго чӣ мешавад, ё ки ранг чӣ мешавад, хона чӣ мешавад, хона шиштам чӣ мешавад, рафтам чӣ мешавад, мешинам чӣ мешавад. Ҳамин чизҳоро тартиб дода ҳамашро бояд нависта равед ва ҳамонро албатта аз рӯи ҳамон луғат аз худ кунед, то ки чизҳои беҳударо аз худ карда сари худро пур накунед. Албатта маънии сари мо пур мешавад. Дар кадом ҳолат пур мешавад? Дар ҳамон ҳолате ки шумо чизҳои нолозимро аз худ мекунед ва маънии сари шумо монда мешавад, яъне хаста мешавад ва албатта хуши шумо низ тамом, хуши шумо низ гум мешавад. Шумо дигар намехоҳед ки бо ҳамин забон машғул шавед. Ба ҳамин хотир ҳамавақт кӯшиш кунед ибораҳо ёки луғатҳои лозимиро аз худ кунед. Шашум роҳи мо ин хондани грамматика. Грамматикаи забони русӣ бениҳоят муҳим аст. Агар забони англисиро гирем, агар дар он ҷо грамматика на он қадар мушкил аст. Бисёриҳо мегӯянд ки барои ба забони англисӣ гап задан грамматика лозим нест гуфта. Аммо дар забони русӣ ин хел нест. Забони русӣ ба грамматика бениҳоят роли калонро бозӣ мекунад. Грамматикаи забони русӣ аз ҳама чизи муҳим барои забони русӣ аст. Яъне шахсоне ки забони русиро меомӯзанд, аз ҳама мушкили калонтаринашон айнан дар грамматикаш аст, на он ки дар тарзи хонданош, худи грамматика. Ва ба ҳамин хотирам шумо бояд грамматикаро хонед. китобҳои грамматикӣ барои забони русӣ шумо метавонед аз Telegram канали мо скачат кунед. Дар он ҷо китобҳое ҳаст ки албатта грамматикаи забони русиро содда карда фаҳмондагӣ аст. Ё ки набошад шумо китоби худи моро омӯзиши забони русӣ барои навомӯзонро скачат кунед аз Play Market ва онро истифода баред. Ссилка дар описании ҳамин видео мешавад. Албатта скачат кунед. Ҳама грамматикаи забони русӣ бо забони тоҷикӣ фаҳмонда шудагӣ аст. Албатта хонданатон шарт аст. Шумо бояд донед ки падежҳо ба чӣ хел мешавад. Яъне ҳар як ҷонишинҳо ба падежҳо тақсим мешавад. Ҳар як исмҳо ба падежҳо окончанияи худашро дигар мекунад. Ҳар як сифатҳо окончанияи худашро дигар мекунад. Хоб
феълҳое ҳаст, ки бо приставкаҳо чӣ қадар замонҳо ба чӣ қадр мешавад. Яъне якта феъли итиро гирем агар бо чӣ қадар прийти, пайти, чӣ қадар феълҳо добавить шуда рафтан мегирад. Ин ҳамаш дар грамматикаи забони русӣ гуфта шудагӣ аст ва барои ҳамин ҳам хондани, аз худ кардани грамматикаи забони русӣ яке аз роҳҳои муҳимтарин аст барои зуд омӯхтан. Агар ки хоҳед ки зуд забонро омӯзед, шумо бояд грамматикаи забони русиро ҳатман хонед. Албатта хондани грамматика ин маъно онро надорад, ки шумо аз ҳамун сараш гиред то охираша хонед. Не, грамматикаи забони русиро шумо бояд ҷойҳои даркориашро хонед. Шумо бояд он чизҳоеро хонед, ки барои шумо лозим аст. Мисол, чиро бояд шумо хонед, гуфта мегузарам. Барои ба забони русӣ гап задан барои шумо лозим мешавад. Ин аз ҳама муҳим, ин родҳо, ин сета родҳо бояд шумо хуб донед, ки кадом исмҳо ба кадом родҳо дохил мешавад, кадом окончаниҳо бояд биёяд, агар кадом род ба дохил мешавад ва ҳамун дар кадом ҳолат мо бояд ба женский род, ба мужской род кадом окончаниҳоро монда талаффуз кунем, бояд инро донед. Яъне род ин аз ҳама чизи муҳим аст. Дуюм чиз барои грамматика ин феълҳо аст. Феълҳоро шумо бояд донед, ки замонҳо ба чӣ хел табдил мешавад. Я делаю, ты делаешь, мы делаем, я работаю, он работает, она работает, она работала, мы работаем. Инҳо ҳамаш дар замонҳо аст ва инҳоро низ бояд шумо донистанатон шарт ва зарур аст. Ва баъд ҷонишинҳои шахсӣ, ҷонишинҳои соҳибӣ, ҷонишинҳои нишондиҳанда, инҳоро низ ҳар се гурӯҳи ҷонишинҳоро низ шумо бояд донед. Яъне мне, меня, себе, вот со мной, с тобой, инҳо ҳамаш ҷонишин ҳастанд ва это, этот, вся, всё ҳамаш ҷонишин ҳастанд. Бояд шумо инҳоро донед ва барои ба забони русӣ аввал гап задану сар кардан ба ин грамматика лозим аст. Ва боз аз ҳама муҳимаш ин падежҳо аст. 6 падежро шумо ҳадди аққал як бор, ду бор хонда гузашта равед ва то ки донед, ки ҳамин ҷонишинҳои шахсе аст, ҷонишинҳои дигар аст, исмҳо аст, феълҳо аст, ба ҳамун падежҳо хатъябе кам бошадам донед, ки ба кадом падеж чӣ хел тасвир мешавад ё ки чӣ хел дигаргун мешавад. Инҳоро бояд шумо донед. ана ҳамин чизҳое, ки ана ҳамин частҳои грамматикии забони русӣ барои шумо бениҳоят муҳим аст. ҳатман ҳамин чизҳоро вақте ки грамматикаро мехонед, ҳатман хонед. Дигар роҳи мо ин бо забони русӣ фикр кардан. Яъне шумо бояд бо забони русӣ бояд фикр кунед дар дохили худ. Ҳама дар дохили худ одам дорад, ё ки ҳамихел гӯем одам дорад, ки дар дохили худ фикр мекунад. Вақте шумо шиштед, хоб рафтед, дар дохили худ фикр мекунед. Ягон чизро орзу мекунед, ягон чизи гузаштаро фикр мекунед. Ҳамихел чиз аст. Яъне одам дар дохили худ гап зада мегардад. Ана ҳамун фикрро шумо бояд ба забони русӣ кунед. Албатта ин чизи душвор аст. Не ки шумо ба ҳамун дараҷае расед, ки ҳамун фикрониҳои шумо бо забони русӣ шавад. Агар шумо забони русиро бениҳоят зуд меомӯзед, бовар кунед. Ба ҳамин гапам ҷавоб медиҳам. Шахсе ки бо забони русӣ ё ки умуман бо он забоне ки омӯхта истодааст, ҳамун забон ба фикр мекунад ва худро маҷбур мекунад, ки ба ҳамун забон фикр кунад, ҳамун шахс забонро бениҳоят зуд меомӯзад. Инро ҳама олимо тасдиқ кардаги ҳастанд, лингвистҳо, ва ин чизи ҳақиқат аст. шахсе ки ба ҳамун забоне ки омӯхта истодааст фикр мекунад, вай дар муддати бениҳоят кӯтоҳ забонро меомӯзад. Ва шумо низ кӯшиш кунед, ки ба забони русӣ дар дохили худ фикр кунед. Аввалаш душвор аст, но кӯшиш кунед. Шуморо ягон кас намезанад, ки шумо ба забони русӣ фикр кунед. Шуморо ягон кас аз кор пеш намекунад, аз хона пеш намекунад. Шумо худро маҷбур кунед фикр кардан ва баъд худаш меравад. 10 бор, 15 бор саракак азоб аст, но баъдаш шумо уже меравед ба уровне, ки озод гап задан ба зеро ки шумо дар дуруни худ озод гап мезанед вақте ки фикр карданро сар кардед. Шумо вақте ки фикр мекунед ва дар дохили худ бо забони русӣ гап мезанед, шумо хато кунедам аз болои шумо ягон кас намеханад, зеро ки унҷа фақат худи шумо ҳастед. Ба ҳамин хотир такрор мекунам, кӯшиш кунед ба забони русӣ дар дохили худ фикр кардан ба. Ин бениҳоят роҳи муҳим аст. Дигар роҳи мо ин аст, ки бо забони русӣ гап задан. Албатта шумо шахсеро ёбед, ё ки ҷойеро ёбед, ё ки платформаҳоро ёбед, ки дар он ҷо шумо дар як рӯз хатъябе 2 калима, 4 калима бо забони русӣ гап занед, талаффуз кунед ибораҳоро, ҳисоби кушода шавед. Ин чӣ хел аст? Мисол, шумо дар Россия қарор дошта бошед, одамо қадди гап занед. Магазин рафтед, салом алейк кунед русӣ қадди.
кампирако бошад, дар метро бошад, дар кампиракову дигар чизо қати кӯшиш кунед хотя бы як ду калима гап задан ба ёки умуман ҳамун магазин продавец ҳасту оно қати гап задан агар ягон ҷо кор кунед дар ҷои кори худ кӯшиш кунед я баъзе чизҳоро талаффуз кардан ба гап задан ба майлаш хандад одамо ки шумо хато карда истодед не ки шумо дар оянда ёд мегиред ягон кас бехато ягон чизро ягон корро карда наметавонад хатоги ҳамабар мешавад самое главное шумо ҳамун хаторо як бор кардед дигар такрор накунед шумо кӯшиш кунед ки ҳамун чизро ислоҳ карда боз пеш рафтан ба яъне бо забони русӣ гап задан ин бениҳоят муҳим аст шумо гап назанед кушода намешавед ва бисёриҳо рӯҳафтода мешавад дар он ҳолате ки як бор гап мезанад хато мекунад одамо механдад мегӯяд ки всё я ман наметавонам не ягон кас як бор гап задан қатъи кушода шуда рафтагӣ нест барои кушода шуда гап зада рафтан ба забони русӣ шумо бояд бениҳоят бисёр практика кунед практика бениҳоят бисёр кунед шумо бисёр бо забони русӣ гап занед хато кунедам такрор карда рафтан гиред ва оста кушода шуда меравед ва оста ҳама чиз пеш меравад ва мебинед ки шумо озод ба забони русӣ суҳбат кардаистед ҳама чиз шуда истодааст фақат кӯшиш кардан дар кор ва рӯҳ афтода шудан дар кор нест ки манба нашуда истодааст гуфта шуданаш ва нашуданаш ба худи шумо вобастагӣ дорад агар ки ба худ бовар кунеду бо забони русӣ суҳбат кунед иншааллоҳ мешавад ва нуҳум роҳи мо ин роҳе аст ки пул сарф кардан дар кор роҳи осон яке аз роҳҳои зуд омӯхтани забони русӣ айнан ба ҳамин чиз вобастагӣ дорад ин чӣ хел роҳ аст иштирок кардан ба ягон курсҳо иштирок кардан ба дарсҳои забони русӣ албатта курсҳои онлайн мисол мо курси онлайни забони русӣ дорем ки 6 моҳ давом мекунад ва дар муддати ҳамон 6 моҳ мо ба шумо забони русиро меомӯзонем ва шумо бо кӯмаки курси мо меомӯзед ман мисол гуфта истодам боз реклама бошадам агар ки хоҳед ки иштирок кунед ба курсҳои мо ва забонро омӯзед ҳамаш онлайн аст ба ҳамин рақамҳо ва телеграми мо муроҷиат кунед хуб чӣ хел аст ин роҳ яъне иштирок кардан ба курсҳо ба дарсҳо ин ҳамин хел аст шумо дар душанбе қарор доред ва дар душанбе бениҳоят марказҳое ҳаст ки дар он ҷа бениҳоят зиёданд онҳо забони русиро меомӯзонанд ба ҳамонҳо рафта иштирок кунед дарсҳои забони русиро гиред пул сарф кунед вақте ки пул сарф мекунед яъне ки мақсад ки аз шумо ягон чиз меравад ҳамин майнии сари одам ҳамин хел кор мекунад вақте ки шумо як чизро аз даст дода истодед ёки як чизро дода истодед шумо меҳнат кардан пулро ёфтагӣ ҳастед шумо боз ҳам бисёртар кӯшиш мекунед то ки забонро омӯзед зеро ки шумо пул сарф кардед ёки набошад ба дарсҳои онлайн иштирок кунед мисоли гап дарси онлайни мо ки дар курсҳои 6 моҳа дорем курсҳои 3 моҳа дорем дарсҳои алоҳида дорем маълимо дорем маълим дорем маълимаҳо дорем барои занҳо барои мардҳо ино ҳамаш онлайн аст шумо дар россия бошед агар аз дилхоҳ ҷо метавонед иштирок кунед дарсҳои онлайн ин ба низ шумо бояд пул диҳед ва вақте ки пул додед дар ин ҷа низ кӯшиш мекунед мақсад ҳамин ки иштирок кардан ба курсҳои ёки дарсҳои забони русӣ ба шумо гарантия метиҳад ки шумо забонро омӯзед барои чӣ гарантия метиҳад барои он ки шумо дар он ҷа пул сарф карда истодед пулро шумо меҳнат кардаги ҳастед ва барои ҳамон пул ҳам шумо маҷбур ҳастед ки хонед агар ки шумо нахондед тогда шумо худи ҳамун меҳнат карда ёфтагии пулатонро ба ҳаво сар додаистед албатта бисёрҳо ин корро намекунанд не ки ҳастанд шахсоне ки пул медиҳад не ки намехонанд ва баъд мегӯяд ки ман хондам ёд нагирифтам пул додӣ хонди ёд мегирӣ ёки пул надодиам ҳамин шахсе ки кӯшиш мекунад хондан ба вай меомӯзад ва шахсе ки кӯшиш намекунад вай хоҳ пул диҳад хоҳ тилло диҳад вай намеомӯзад хуб ин нуҳум роҳи мо буд ана даҳум заключительный яъне охирон роҳи мо ки ин охирон роҳ аст ва ин роҳе аст ки ҳамаи ҳамун 9 роҳе ки дар пеш буд ҳамашро дар дохили худ мегирад ин роҳ номаш ки ҳамин хел ки тартиб додани нақша ёки плани омӯзиш шумо бояд план ёки нақшаи омӯзиши худро дошта бошед як дафтаре дошта бошад ки дар он дафтар нависта шудагӣ бошад мисол гирем мактаб ба шумо 11 сол хондед дар мактаб нақшаи дарсӣ ҳаст ҳамин хел ва 11 соле ки шумо мактаба мехонед шумо нақша доред дар як ҳафта шумо бояд чанд соат биология хонед чанд соат математика хонед чанд соат география хонед ҳамаш дар ҳамун дохилаш даромадагӣ аст соаташ қаддӣ ва дар донишгоҳҳо низ ҳамин хел 5 соле ки хондед дар он 5 сол шумо чӣ дарсҳоро бояд хонед ҳамаш дар дохили ҳамун нақша дароварда шудагӣ аст
ва дар омӯзиш низ, дар омӯзиши забони русӣ низ бояд шумо ҳамин хел нақша дошта бошед, ки дар дохили ӯ дарояд чизҳо бояд дарояд. Ҳозир ба шумо якта ба якта мегӯям. ҳамин 9 роҳе ки дар боло гуфтам бояд дар дохили ҳамин нақша дарояд. Шумо аз ҳама аввалаш дар нақша чиро бояд дароред? Аз ҳама аввалаш бояд шумо нақша ба дароред, ки шумо дар як рӯз бояд чанд соат ё ки чанд минут вақт барои омӯзиш вақт ҷудо кунед. Аз ҳама хубтаринаш, агар ки шумо хоҳед ки аз ман маслиҳат пурсед, гӯед ки чанд минут ё ки чанд соат дар як рӯз хонам зуд меомӯзам. Агар шумо дар як рӯз 1 соат вақти худро барои омӯзиши забони русӣ сарф кунед, агар максимум дар 4 моҳ забони русиро меомӯзед. Максимум агар 1 соат ҳар рӯз бе пропуск ягон рӯзашро напартофта ҳар рӯз 1 соате хонед, агар 4 моҳ, 4.5, 5 моҳ, албатта ин худи одам да вобастагӣ, не ки ҳамин 4.5, 5 моҳ да шумо забони русиро меомӯзед. Агар ки рӯзашта шумо 30 дақиқа, 20 дақиқагӣ вақт ҷудо кунед, агар тогда уже 6 моҳ, 7 моҳ, 8 моҳ дуртар мешавад. Хуб, якум нақшаи мо ба даромад ин вақт 1 рӯз ба 1 соатӣ шумо вақт ҷудо кардед. Ва дар даҳумин дохили вақт бояд словар дошта бошад. Словар дар боло гуфтем. Словар бояд дарояд дар дуруни ҳамин план, ки шумо бояд донед, ки дар як рӯз шумо бояд чандта луғат аз худ кунед. Луғатҳои лозимин имрӯз шумо 10та луғат аз худ кардед ва бояд пага низ 10та луғат аз худ кунед. Ҳамин хел ҳар рӯз бояд давом диҳад. Дигараш грамматика. Грамматика ҳар рӯз шумо як темаи грамматикаи хурдакакро гирифта хонед ва ин чиз ба шумо кӯмак мекунад, ки бехато гап занед. Боз дар дохили план медарояд ибораҳо барои гуфтугӯ, ибораҳои калон, дароза, я иду домой, я пришёл, вот ҳамин хел ибораҳое ки лозим аст дар ҳаёти шумо. Ҳамон хел ибораҳо низ дарояд. Максимум 5та ибора рӯзашба. Ва баъдаш шумо дар ҳамон дохили планатон бояд нависед, ки шумо чанд саҳифа китоб бояд як рӯзда хонед, чӣ хеле филмҳоро тамошо кунед, чӣ хеле видеоурокҳоро тамошо кунед. Ҳамаш бояд ҳамин дохили план ба дарояд. Ва аз рӯи ҳамин хел плани хурдакакӣ ва бениҳоят осонак агар ки сар кунед омӯзишро, шумо дар муддати кӯтоҳ меомӯзед. Хуб, ҳозир ман роҳҳоро гуфтам, мумкин ки барои шумо ин роҳҳо бениҳоят душвор тофта истодааст. Не, агар ки шумо инро сар кунед, агар дар ҳақиқат дар асл ин чизи роҳи осон аст. Як ручкара гиред, як дафтара гиред, просто якта нависед. 1 соат дарс мехонам, 1 соат дарс мехонам, ҳамин хел луғат аз худ мекунам, ҳамин хел ба худ як мақсад монед. Чизи осон аст, бовар кунед. Душвор метобад, не ки як бор сар кунед, дашти уже осон дашти меравад. ҳамин нависта гиред, ки ҳамин хел вақтамро ҳамин чизба ҷудо мекунам гуфта ва аз рӯи ҳамон кӯшиш кунед, имкон қадар кӯшиш кунед. Шумо барои худатон карда истодед, барои ман не, барои вай не, барои ин не, барои худатон карда истодед. Шумо бояд донед, ки забонро омӯзед, барои худ меомӯзед, барои мо не. Барои пешравии худатон, барои пешравии коратон, барои маошатон зиёд шудан, боз барои зудтар фаҳмидан, боз дар ҳолатҳои меафтед, ки мисол барои надонистани забонотон шуморо албатта гунаҳкор мекунад. Ин ҳамаш ба худи шумо лозим аст, ба ман не, ба дигарон нест. Ба ҳамин хотир шумо бояд ҳамин чизро донед ва мақсад монед, ки ман ҳар рӯз ним соат, 1 соат забон қатъӣ мехонам ва ҳамин 10 роҳе ки дар боло гуфтам, ҳамонҳоро истифода баред, ҳамонҳоро 1 моҳ, 1.5 моҳ санҷед, иншааллоҳ ба шумо, иншааллоҳ мегӯям, ба шумо ҳамаш натиҷа метиҳад. 1 ҳафта хонда, баъд дуюм ҳафташ чота нашидеиста, нагӯед. Ин хел намешавад. 1 ҳафта қатъӣ ягон кор намешавад. Агар ки забонро дар 1 ҳафта, 2 ҳафта омӯхта мешид ва 1 рӯз, 2 рӯз хондан қатъӣ забонро омӯхта мешид, ман ҳозир ба қариб 100 забони дунё ба гап мезадам. Не ки ин хел нест. Агар ин хел мешид, ҳама забонро меомӯхтанд. Не ки ин хел нест. Барои чӣ одамо чӣ бисёр забонро намедонанд? Барои он ки меҳнат кардан дар кор аст. Шумо хулоса баровардед, ҳамин видеоро тамошо карда истодед, ки забонро омӯзед, тогда давайте планро созед ва омӯзишро сар кунед. Самое главное ин ба худ бовар кардан аст. Ба худ бовар кунед, шумо метавонед. Ташаккури зиёд. Ман бо шумо Лутфулло Элмуродов будам. Агар то ҳол ба канали мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва ҳамин чизҳое ки ман имрӯз гуфтам ба худ қайд кунед ва аз рӯи ҳамин планҳо кор карданро сар кунед. Ин видеоро имрӯз дидед, баъд аз 2 моҳ, баъд аз 4 моҳ
баргардед ва дар таги видео нависед ки он чизе ки ман ба шумо гуфтам ба шумо фоида кард ё ки не. хайр.